Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Навори Хонахои Фуруши бардро. Бисёртар хонаҳои заминӣ ҳам астай, квартираҳои арзон ҳам астай. Ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Бохтар, ай шаҳри Хучанд ва аз дигар ноҳияҳом ҳастай бардро. Видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмед. Ва аз киҷое ки хона, замин, квартира дар коре бардро дар комментария бинависед. Ман агар арзонтар шаёфтам барои шуморо навхел реклама мекунам. Ва дастгирии моро фаромӯш накунем бардро. Дастгирӣ хеле сишдаги ам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе меҳмонем подписатсия кунем бардро. Агар ягон кас хона, мошини, ягон хари фурӯшӣ дошта боша, нами рақамода танҳо дар WhatsApp-аш бинависед, мо реклама мекунем. Рафтем наворо тамошо мекунем. дӯстони азиз, навор сар шид, ҳиштона ба ягон сина гирем, фақат рӯи экрани телефонтона нигоҳ кунем ки банаген ки чанд бид нархиш. Бардро ана аки як бародар через WhatsApp ҳамин видеоро модароӣ кард. Хонаи фурӯшия бардрои видео десен, хонаи фурӯшия дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарвоз. Инаи рост баросте здане десен бардрои балнисаи истиқлолай. Ози полни раҳа камера кадесай, баъд ози тову мехра тарафи дирни хона мерава, тарафи хонашон мерава. Ҳамин видеоро ма дарои кадагия бардро хонаи зурайне ки точкаи зурдай, наршам гарени арзонай. Ози аввал раҳа камера кадагия, баъд ози сини хона мерава. Видеои хонаро тамошо кунем, ба ҳамаи маълумотша шумо да гуфта метам чӣ хеле чӣ хел нестай. дӯстони азиз, видеоя 3-4 минутай барои ҳамин ост-оста гап мезанам ки шумо бифаҳмем бардро. Ост-оста мегум ки бардро ҳамун 3-4 минута успед кунем. Хе агар успед накардем, далши музика мерава. хушу гӯш кунем бардро. хоб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарвоз. гӯш кесем бардро. Бо як бор дига мегум. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарвоз. 2 сотиқ замин дорад, 3 дархонаи беҳтарин, 3 дархонаи калони хушрӯ. хонаҳо бардро ремонт кардагиай. Як подвали 5/6 дигарам дорад. ҳоҷатхона, ҳамом ҳастай, ову свет бардро пастаяни ҳастай. пеши хонада мактаб, садиқ, бозори Султони Кабир наздикай. Метавонӣ ки мисол бозор бира ягон чи харид кунӣ, бо биёи хонада бишинӣ, ёнбош кунӣ. Рӯ парӯшда бардро чӣ хеле дар видео гуфтам, рӯ парӯшда балнисаи истиқлолай. хона ҷои зурдай. дар ин территория бардро метавонӣ ки фақат якхонага квартира бихарӣ. Не ки хонаи десям бардро хонаи заминияй, хонаи калони хушрӯ. Бо ина далши видео мерава, тамошо кунед. ана ки бардро нарша гӯш кунед. нархиш 380 000 сомонӣ мега. Оли биёи хонара бибин, 100% меарза 380 000 сомонда. соҳиби хона гуфтагия ки бо касе харидори аниқ боша, арзон мешидай бардро. Ай 380 000 сомон бо яке харидор боши, биёи хонара бибини, маъқул шава. 100% боварӣ дорам ки маъқул мешава, барое ки нархш арзонай, точкаи зурдай. қариби Султони Кабир дар рӯпарӯи балнисаи истиқлол да будай. ханам хеле будай бардро, номерои телефонаш ҳастай. агар форатон мисол харидор бошен ё ки ягон маълумот гирифтам, хе ҳамин маълумотша ма шумо да гуфтам. ани ягон маълумоти дигаша агар мефоратон ки бигирен, ина номерои телефонаш бо дайнаи бар ҳамаи маълумотоша навистагиам. марҳамат, касе мефораш бихонад. дӯстони азиз, далши хе яка видео мерава, бо далши квартираву дига чизора гап мезанем. тамошо кунем. бачаёча навора давом метем. фақат лайка биҷиқи дар комментария бинавис ки киҷо замин, хона, квартира дар корай. агар битонӣ ҳамин видеора дар имод поделитса ки шеринар гап надорам. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Қамсангир. дар ноҳияи Қамсангирай дӯстони азиз 12 сотиқ замин дора. дар ноҳияи Қамсангир 12 сотиқ замин дораву ду дархона. онам хонаи десен, онам ду дархона қатишай.
соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи қамсангир дар чорум далина кӯчаи таги тепада будай сӯрошни фурӯхта мешавад ову свет дора нарша 50,000 сомонӣ мега ина номурош ҳози занг бизад. бародарои ки ай Россия гуфта буданд ки хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи вахш бимон бародарои ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад чихеле гуфтум дар ноҳияи вахш 8 сотиқ заминай хонаҳо ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар ҷалдини балхӣ 1 километр дуртар аз бозори гилистон дар ноҳияи ҷалдини балхӣ 1 километр дуртар аз бозори гилистон хона иборат аз 8 сотиқ замин дораву 2 дархона бародаро 2 дархона доштая 8 сотиқ замин дар ноҳияи вахш дар ҷолдини балхӣ 1 километр дуртарам хеле хай маълумот додагиай рости гап аралаши бад маълумот додагиай нарша 65,000 сомонӣ мега ина номерои телефонаш занг бизанед. бародаро ман ҳаракат мекунам ки фақат хонаҳои арзона барои шумо пешкаш кунам барое ки медонам ки бисёрот хонаҳои арзон мекоҳен. фақат лайка биҷиқинен навора то охириша тамошо кунед. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб. дар шаҳри Кулоб бародаро 4 сотиқ замин дорад 3 дархона дар шаҳри Кулоб дар райони Фирдавсӣ будай хонаҳо ремонт кардагия гуфтагия бародаро соҳибаш. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ ремонт дора свет дора документош ҳастай хона хар боша биёяд хонара бибина ба арзон мекунем. чӣ хеле гуфтам бародаро 4 сотиқ замин 3 дархона дар шаҳри Кулоб нархиш 59,000 сомонӣ мега ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз эълонат давом метиҳем. ин хонаи дестем бародаро қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Булёни Поён 8 сотиқ замин дора 3 дархона баня подвал веран доштай 2 хонаш бародаро ремонти миёна дора ана баня дадрини хонаай хоб ба як хонаи дигараш ҳастай бародаро хонаи дигариш беремонтай арзон намешава сӯрошни фурӯхтан дар кор хонара мега чӣ хеле гуфтам бародаро 8 сотиқ замини 3 дархона дар ноҳияи Данғара нархиш 65,000 сомонӣ мега чӣ хеле нархиш арзона ё қимат агар қимат боша арзон боша дар комментария бинависена ва касе хона харен занг бизанед нами хонара 65,000 сомонда бихарен. дӯстони азиз ина номерои телефонаш. дӯстони азиз эълона давом метиҳем мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар подвалай неки подвалай мисол хона кардагиян як хонага дар подвал ҷойгирай 25 квадратни метр шаҳри Бохтар райони Шабчароғ гуфтагиай дом навастройка хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хона дар зери бино қарор дора яъне ки подвалда 25 квадратни метр як хонага таъмири хуб кардагиай. бародаро чӣ хеле гуфтам ин подвалай хона кардагианша дар шаҳри Бохтар нархиш 95,000 сомонӣ мега 95,000 сомон ина номерои телефонаш занг бизанед. хоб бародаро эълона давом метиҳем. хаста нашиден охи агар хаста нашида бошед намояд дона лайки бепла барои миннатҳои мо биҷиқем ва дар комментария бинависем ки чӣ хеле хонаҳо дар кораи заминӣ этаҷӣ ва битонед ҳамин видеои моро дар имоатон ва дар дигар сайтҳоятон падилитса кунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодом як хонага дар 1 этаж қарор дорад 35 квадратни метр нархша 110,000 сомонӣ мега як хонага ина номерои телефонаш номерои тоҷикистонай занг бизанед. дӯстони азиз эълона давом метиҳем. ин хонаи дестем бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 30 квадратни метр шаҳри Душанбе да бародаро шаҳраки Шарора гуфтагиай шаҳраки Шарора домои пешинай хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ ремонти замонавӣ дора ягон камбудӣ надора ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кардагия ову свет постоянӣ ҳастай 24 соат дар наздикии хона мактаб садик балниса ва бозорча бидай. чӣ хеле гуфтам бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе шаҳраки Шарора нархи хона бародаро 122,000 сомонӣ мега квартирай 122,000 сомон ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз эълона давом метиҳем. ин хонаи дестем бародаро квартирай қарор дорад дар шаҳри Гилистон номи пештараш Қайрохун будай духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 55 квадратни метрай дом бародаро навастройка хона без ремонт коробкаи гуфтагиай. соҳиби хона мегӯяд ки духонагаи фурӯшӣ дорам дар 4 этажай дар шаҳри Гилистонай
духонагаи бардро нархиш 120,000 сомонӣ мега. чорум этажда 120,000 сомон. ина номерои телефонош, номерои тоҷикистонаи бардро метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, эълона давом метем. аз вилояти суғдан бардро бачаҳо дар Россия, дар мисол дар Тоҷикистон моро ҳам тамошо мекунанд. ҳами тарафҳо ҳам квартира бояд монем ку мисол арзонтар. бардро квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. духонага дар 4 этаж қарор дорад, 60 квадратни метр, дом новостройка, хона ремонт кардагие. соҳиби хона мегӯяд ки хонара срочни мефурӯшем ша, ана дар наздики хона мактаб, масҷид, детсад ҷойгир бидай, харидори аниқ боша, занг бизана, бо савдо мешава. хеле гуфтам бардро қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. духонага нархиш 150,000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонош, занг бизанед. бардорое ки апашкое ки моддарое ки ай ғарибӣ тамошо мекунанд менависанд ки ай шаҳри Душанбе бисёртар квартира монед, арзон боша мега нархишда, аки 300-400 нева арзонтар. бардорои як квартираи фурӯшии дигар нархиш гарени арзонай. лайк кабиҷиқ бардоро хушру гӯш кӯ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр, райони Фирдавсӣ. дом новостройка, хона ремонти гарени кардагиай. соҳиби квартира мега ки квартира қарор дорад дар пеши бозори Корвон, лави раҳда бидай, документош 100%, консонер, парда, термес нав мекунем метем. нав мемонем. мақсад нав мекунем метем туна. нархиш 150,000 сомонӣ. меарза марда горе меарза. ина номерои телефонош, занг бизанед, харидори аниқ бошед. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. чӣ хел буд марда горе? маъқул шид, нашид? хай касе то охири видеоро қадима тамошо кард, намхе чақчақ карда тамошо кардем. дар комментария рақами 1 бинависед, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем қадима. агар видеои имрӯза шумода маъқул шида боша, ҳам 1 дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. касе меҳмонем бардро кнопкаи подписатсияро биҷиқен. агар мо видеои нав апард кунем, шумо сразу бохабар мешавед, медроен тамошо мекунед. барои ҳам подписатсия кунед, лайкам биҷиқен. ва аз ки ҷое ки хона, замин, квартира шумода дар корае, дар комментария бинависед. ман агар арзонтар шаёфтам, барои шуморо инам хел реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон бародаро. раҳмат ки як хелат хона харам нестане. медроен видеои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, дар комментария беҳтарин менависед. гап то надорам, ба худо зинда бошен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. дига ҳеҷ чӣ гап надорам. худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. хайр.